ин дарс тарзи пур кардани ранги принтерҳои рангаро дида мебарем. Барои пур кардани ранги принтерҳои струйнӣ ягон донишҳои ғайриоддӣ лозим нест ва ҳатто меҳнати бисёрро талаб намекунад. Назар ба принтерҳои лазерӣ. Дар ин ҷо бар ивази картридж зарфҳои рангӣ ҳастанд. Зарфҳои рангӣ одатан дар принтерҳои Epson дар паҳлӯи он ҷойгир аст. ин ҷузъро ба сӯи боло бардошта, пас он онро ба тахтапӯш мехӯбонем. Баъди он мебинем, ки ҳар як зарфи рангӣ дорои коди худаш ва ранги худаш аст. ҳар як ранге, ки шумо дар ин ҷо мебинед, метавон аз мағоза дастрас кард. рангҳо дорои коди худаш аст. Код дар ин ҷо 673 аст. ва номи ҳар як ранг бо забони англисӣ аст. Фарз кунем магента, лайт магента, циан ва ғайра. Биёед бибинем, ранги якум дар ин ҷо циан аст. Мекушоем, сарпӯши резинӣ дорад ва аз ин ҷо дарёфт мекунем ранги цианро. Айнан коди он бо навиштаҷоти тахтапӯши ҳамин ҷузъ монандӣ дорад. Вайро метавон боз хонд. ҳамин тариқ зарфро зарпӯшашро кушода рангро пур мекунем. ҳамин қадар кор дорад тарзи пур кардани принтерҳои ранга ё ин ки струйно.